ҳама бо як шодӣ соли навро пешвоз мегиранд. ҳама дастархон меороянд, шароб менӯшанд ва бо як шукӯҳ онро ҷашн мегиранд. вале на, ай мусалмонон, соли нав ин ҷашни мо нест. мо фақат ду ид дорем: иди рамазон ва иди қурбон, ки аллоҳ ҷашнгирии инҳоро барои мо ҳалол донистааст. дар соли нав бояд ғамгин шавем, ки мо як сол наздиктар ба марги худ шудем. бояд андеша кард, ки як соли ки гузашт мо дар ин сол чӣ хубие кардем, чӣ қадр намозҳои худа қазо кардем, чӣ қадр хатоҳои бисёр кардем, дили чӣ касеро ранҷондем ва ба чӣ касе бадӣ кардем, дасти киро гирифтем ва дар соли оянд бояд кудоме аз инҳоро ислоҳ кунем. бигзор ҳама шодӣ кунанд, вале ту он шаб ба хотири соли нав шудан бедор набош. ту он шаб чӣ қадр метавонӣ намоз гузор, бо худо наздик бош, бахшиши гуноҳҳо пурс ва аз он тоифае ки шароб менӯшанду ҷашн мегиранд дур бош. зеро фаромӯш накун, як қадам ба марг наздик шудӣ.